ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо спец барнома барои гирифтани пулои Faberlic ки 50000 гузаштагиай мо ҷа гап задем амонатбонка моро иҷозат надоданд ки дарунда сиёмка накунем. ҳозир мо мерем чӣ қадар сума гирифтана шумо дар нишон метем банкомат мерем сумаи Faberlic гирифтани марамат моро ҳамроҳӣ кунем. ин ҳамин сумое ки 50000 ки мо ай компанияи Faberlic гирифтем. як бор дига таъкид карданем ки касе ки кор мекунад иншоалло баракат меёвад. ина марамат бо чӣ накунем на мо ёро якта нишон медиҳем ки 10000 аст. хайра бо ҳисоб карданам мо чанд бор задем 40 бор 38 бор задем гирифтем 14 чая рӯз гирифтем бо хеле ҳазор мета аппарат хеле задем баъд ёра гирифтем. яъне ки 36 бор аппарата мезани баъд ёра мегирӣ. ҳамеша прамои айбанк гирифтан не ки мо бегаки одам набуд рафтем ҳамёра снимат карда гирифтем. ина марҳамат бинем сумое ки Faberlic додагиай 50000 сомонӣ 50000 сомонӣ ай компанияи Faberlic. ман ҳеҷ вақт бовар надоштам ки ҳамхели сумо мода меафтанд. ана бисёр одамон мегӯянд ки шумо ютуб дорен ютуб ки дорен барои ҳамон ана ки шумо аҳамият битен ки ма дар ютубам чанд моҳ шидае ки реклама намекунам. бе реклама хеле одамое ки ҳами 10 нафаре ки қапидем мисол қатиш кор кардем ҳамо одамое ки будан ҳамо одамо қати бачаям бепарвотарам айпай кору бор стоб налич фақат кор кунам. ина марҳамат бинен Faberlic чӣ хел қудратҳо дорад. 50000 сомонӣ ай ҳисоби даромад ира бонус мегӯянд. 8000 9000 10000 ҳам хел ҷамъ шид. ина 50000 сомон мо як бора гирифтем ай компанияи Faberlic. шуморо чӣ маслиҳат метавонам кадоме ки кор карданиай ҳозир нави таҳда бинависен партоен моро осон шад тичен як сол нашида мо инами қасума бағайр аз маошоам бағайр аз маошое ки мо гирифтагием ва ёша ҳисоб кунем агар 100000 сомон мешавад. барои ҳамин шумо вақтона беҳуда нагзаронен. главни секреташ чиай? вақте ки мо гап задем устод қати гап задем гуфт ки шумо мара гӯш кунед тамом секретиш ҳамиай устодтона гӯш кунед инами поёнда занг бизанед хишру мефаҳмона сарта хам мекунӣ кор мекунӣ тичен як солда мешавӣ профессионал кашидӣ кор борот рафтан мегира. баъд ҳамин чанд зурии компания Faberlic чӣ хеле ки хеле меросӣ мемона мерос ҳамиё мерос шумода мемонанд мераванд. мисол ойликот корот намесӯза мисол бачат давом мета кори хита давом мета. дар ҳамин компания кампиро то 200-300 сомона гирифтагиянд барои ҳамин шумо метавонед ки чизое ки дар ҳамин компания ҳамин сумое ки дар компанияи Faberlic ҳастай ки ҳам ёра мегира ҳамон одаме ки сарша хам мекуна кор мекуна чиша гӯш мекуна спонсорша гӯш мекуна намиё ба номи худо ҳамаш насиби шумо мешаванд. соҳиби хона мешен ҳама чиза мешен ба кадом шарт ба шарте ки устодтона гӯш кунед. ина мо як номер дар ҳамин таҳ мемонам фақат сабр дар корай. ҳамин любой одам мисол муаллим бошӣ дар чен як сол уже опит пайдо мекунӣ духтарам бошӣ ҳамин хел одамо ҳам ямо кор мекунанд тамом мепартоянд ямода намешавад ҳеҷ чӣ намешавад. одамо 5 сол мехонанд баъд бо кор мекунанд не ки шумо як моҳ 2 моҳ тоқат мекунем бисёр баъд мегӯем ки мо хеле 50000 чӣ хел кунем бигирем ҳеҷ хел намекунем. сарта хам мекунӣ гӯшота кар мекунӣ фақат гӯш мекунӣ спонсор чӣ мега ина хеле 50000 мегирӣ. оли бо кам шай оли бо картада ғалтидагия ва ёша бо ма видео мекунам ямо пас нимо пас бо шумода нишон метавам. барое ки бисёри баъд партои одам бовар намекунад мега чӣ гапае ки хеле неужели нахо ки ҳам қасум боша ҳаст. барои ҳамин касе ки мехоҳад ҳамин соҳиби сумои калон шавад марҳамат занг бизана мо шумода 100% нами номере ки поёнда ҳастай шумода маълумот мета шумо иншоалло айда сумои калона кор мекунед дар компанияи Faberlic. секрети асосиш гӯш кардани тоқат карда майда кор кардан.
боқи сарбаланд обод бошен. видеои ояндаи моram тамошо кунед. худоҳофиз. ана пулои фаберлика хати нами директи компания фаберлик акаи муҳаммадҷон мегирем. ма карта рабқа рафтем ана тарихи қад намерасан ҳа рафтем озимо хати ами бародар бачаҷон хати тардам дерашка хел мо як 5-6 ҳазорша як 12 ҳазорша ба фикр гуфтем. баъд гуфтем ки бе як сиёмка кунем тоҷикра мечиқем як пинкода ворид мекунем. баланса бибинем. баланс давом додам. боз иҷа чӣ хел набинем баланса. боз иҷа 36 ҳазорш монда 50 ҳазор значит 14 ҳазорша мо гирифтем. 14 ҳазорш кор буд гирифтем. баъд гуфтан ки амира сиёмка кадак чиёда партои мухлисода партоен ки ҳамиам бояд бовар кунанд ки ҳами хел чӣ ҳастай. барои бовар кардани шумо ман лично бовар намекунам ки ҳами хел сумои калон меғалтанд мода. ҳозир чӣ хел бурем. ҳозир мо яксар мебурем. баъд иҷода вақте ки шумо дар компания кабери кор мекунед пуле ки шумо да мегзара меоя через картаи амонатбонк яъне карта туғрӣ мекунед. вақте карта туғрӣ кардед шумо баъд омада ҳамиҷа фақат пулотуна через картаи амонатбонк гирифта метонед. дига ягон чиз гирифта наметонед. барои ҳамин ҳозир ман шуморо чӣ хел сума снимат кардана навор мегирам. инҷа тоҷикиро межиқем пинкода ворид мекунем. марҳамат бида чанд аличи ҳазор гирифтари нақдина. анамҷо як шербача ҳастай муҳаммадҷон иам қати мо кор кадаге основное ҳами чира ҳами реклама мекунам. ҳозир пулора ҳами кас мегира шумода нишон мекунам. оли бест мешава айра мегирем аввал бахшиш шима нашид ки аввал мегирем баъд пул мебуроям. yes чанд сом айҷа 1000 сумо 1000 сум метонем ки бигирем айҷа. ина бо як бори дига ин бача хати муҳаммадҷон хати мегирем. баъд ира айҷа чӣ мекунем ки мега ки ҳамин картара бояд ман монам кан тарак бест. ана ин бача фақат барои пулгирӣ аст. кани гап заку работаете в фаберлик. фаберлик хороший, да? Да. Победа. Браво. Браво, спорим ҷабеса. Шас. ха ҳами хел мо вақте ки ҳама пулора гирифтем, баъд хонада давоми видеора нишон метем. ҳами коркунои фаберлик чӣ гуфтани? Коркунай фаберлик, да? Ага. Надо работать, да, в фаберлик? Да. А ну-ка скажи, работаете в фаберлик? Хорошая компания. Работаешь в фаберлик. Хорошая компания. Хорошая компания. Давай. Давай.